ассалому алайкум дӯстон, мардум, тамошобинои канали хонаҳои душанбе. Ҳама каса саломатию сӯзаи вақтотон хушай. Имрӯз сешанбе 14.07.2026. хонаҳои арзонак навор кам тамошо бикунен. Курси рубл, доллари, евро дар рӯи экрани шумо аз бонки Эсхата як скриншот кам мондагӣ бачаҳои азиз. хулоса ки баъдан барои реклама муроҷиат бикунен. хонаҳотона рӯй кунен ё ки омада айпеш хушрӯ када чахчах када муомилаи соз када рекламаи фасон мекунем. бачаҳо навора шурӯъ кардем. мега ки и бародарҷон, ассалому алайкум дӯстони азиз. мо да хона дар кораи аз душанбе тарафҳои сентрош, тарафҳои донишгоҳи Сададдин Айнӣ омӯзгорӣ то 350,000 сомона мегирам. дар ватсапам нависен кадомитон дорен. И бародармон мега ки як духтарак дорам, бояд ки донишгоҳда дохил шава ҳамин сол. мақсад мехоҳем ки дар хонаи худмон беста мега. ҳамин тарафҳои донишгоҳи омӯзгорӣ кадоме ки то 350,000 сомонира хонаҳои фурӯшӣ дорен, сексияҳай, хонаи назди ҳавлигиай мехарем мега. марамад яка мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мо да замин дар корай 4 сотиқ замин аз душанбе тарафҳои мошинбозор бошам мешава мега. ина дар ватсапшон бинависен. нафарое ки аз тарафҳои мошинбозор замини фурӯшӣ дорен, хоҳиши савдо кардан дорен, бе реклама. ин ҳама шумо да клиент ёфтум бачаҳои азиз. инами рақамҳои ахириш 2896 бинависен. заминтона мехара. тарафҳои мошинбозор да бошам мешава мега. дӯстон лайкҳоро ҳам хеле эълон дар кӯша нависен, эълонтон мекунам бо далши кадом дар кора. квартираҳои фурӯшӣ дӯстон аз котлован оғоз мешавад. нигоҳ кунед акар. як ҳуҷрага квартирара ма аями як хонагаш рекламара сар мекунам. бо далши дига вариантҳо низ дорам. як хонагаи 54 квадратара этажи нӯҳамда назди родоми 1 донишгоҳи Славянӣ шаҳри Душанбеда 377,000 мега ки аз котлован дӯстон мехарен. ҳамин 1.5-2 сол пас иншоалло ки домпон нести тайёр мешава. ин ҳам хеле ҳолат мешава. баъдан ремонт мекунен дар омада зиндагӣ. хонаҳо аз котлован 54 квадрат. хуб, сроки сохтмон 3 сол. донишгоҳи Славянӣ марамат боқимонда маълумотро бигирем бачаҳои азиз. дӯстони азиз, ассалому алайкум. як бор дига як хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи восеъ дар деҳаи ғелод 400,000 сум арзиш ки дорои ду намуди ов, масоҳати замин 7 сотиқ, инами бетон иса тақсим мешава. дар инҷа як чӣ мегӯянд подвалча дораву инҷа оғил дораву. хуб, ина инҷа дӯстони азиз 4 дар хона калидор, 4 хона ремонтҳои созқатӣ. ду та рақами дастии ватсап дар экрани шумо боқӣ монда маълумотро бигирем бачаҳои азиз. бародари азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар этажи 12 45 квадратни метр ноҳияи Фирдавсӣ дар Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ назди бозори Корвон да қарор дорад. арзиши ҳамин 45 квадрата 250,000 сомон. варианти созае бародаро 250,000 сомон духонага мехарен. ина марҳамат кадомитон дар кора рақамҳои 68-86 аз номи хонаҳои Душанбе занг бизанед. бародаро, кадомитон аями территория Душанбе мисол хонаҳои фурӯш дорен, не толка Душанбе, ай любой ҷо мақсад хонаҳои фурӯш дорен, дар ҳамин ватсап ма бинависен.
бардор азиз, якта BMW равон кардан мошинча мега тозаакай хушроакай қонуну қоидааш хатиай. яъне ки мо да хона дар кораи мега алиши ба ягон замине ки бошад душанбеда ё ки ягон хона бошад душанбеда алиш мекунем мега. BMW маркаш дар рӯи экрани шумо солаш 2017 дар душанбеҳа 190,000 ба сум. Дизелай дӯстон, коробка автомат, моторуш ди турбо, 120,000 километр пробег. ягон расход надора. ба замин ё хона алиши дар шаҳр мешава. утилизатсия надора дӯстон. якта рақами дастӣ, дута рақами WhatsApp дар рӯи экрани шумо аз зуми канали мо занг занед дӯстон. агар ки харидор бошен, нашоти нархи шахшах кунен. агар ки мисол алиш карданӣ бошенам метавонен хулоса ки маслиҳат бикунен. мошинчаи тозара айдаст натем бачаҳо. бародари азиз, квартираи фурӯшӣ нигоҳ кунед ака. дукомната квартира 68 квадрат 285,000 мегам. 68 квадрат духонага 285,000 сомон. фурӯшӣ дар назди корвон, этажи соколни, дар доми тайёр, духонага тақсимот кадагӣ 68 квадрат дар этажи -1 дӯстон, дуюм, якум, баъдан -1 подвалай. подвалда қарор дора. ин ҳамин ҳолат занг занен боқимонда маълумотро бигирем бачаҳо. лайкҳоро монен, дар канал обуна шин. ай кадом тарафҳо шумо дохоҳанд дар кора комментария кунен. каси маро мешнава хушо ба ҳолтон дӯстон. аддуши навора масъалаи лайкҳоро конкрет бинен. далши видеоҳоро тамошо кардан бигирен. дӯстои азиз, мо дар киҷоем? ноҳияи Восе, кӯчаи Душанбеда қарор дорем. 5 дар хонаҳай, 4 сотиқ заминай, 420,000 сомон арзиши хона дӯстон. дута рақам дасти WhatsApp аз зуми канали мо занг занен. ҳавли стяжка, дорои дарвоза, назди баняи акаи Сафаралида қарор дорад дӯстон азиз. об дар ҳавлӣ, свет ҳастай. хоб подвалчаи хушроак низ дорад дӯстон азиза. дараҷа 3 дар хонаҳай бо як веранд. ин тараф дӯстон азиз бо 2 дар хонаи барак низ дорад дӯстон азиза. инаи хонаи 1, иҷа дӯстон хонаи 2, дараҷа хонаи 3 дӯстон. ва бо далши маълумотҳои боқимондара метавонед занг зада бигирем бародари азиз. 420,000 бо муомила дора. ва дӯстони азиз, боз квартираҳои фурӯшӣ ҳастанд ки як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи 12-ум, масоҳати 48 метри квадратира, Душанбе дар Спартак қарор дора. 282,000. ина проект бародари азиз, ҳаги дом. хулосаи гап ки 48 квадратай, як хонага этажи 12, 282,000 сомон. ва боқимонда маълумота рақамҳои ахираш 600 да занг зада бигирен дӯстон азиз. дӯстони азиз, мо боз дар ноҳияи Восе қарор дорем.
Совхози Ангурбоғда бо як хонаро наворотон мекунем. Деҳаи Анористон 6 сутиха ҳай, 4 хонага ҳай, 400,000 сомон арзиш дӯстон азиза. Рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp дар рӯи экрани шумо боқӣ монда маълумотро бигиред дӯстон азиз. 6 сутих, 4 дар хона, совхози Ангурбоғ, деҳаи Анористон. YouTube канали мо Саудо ТВ. Агар ки мисол кадомитон бо хонаҳои арзон дар кортунай, ҳами канали Саудо ТВ дар омада тамошо кардан мегиред. Видеоро дӯстон худтон тамошо кунед. Оиди ҳамин хона маълумотро гуфтем. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастад ки як ҳуҷрага квартира дар этажи якум, масоҳати 30 квадрат метр бардор азиз. Душанбе хоб ноҳияи Фирдавсӣ дар маҳаллаи Гипразем дӯстон қарор дорад. Арзиши хона дӯстон 30 квадрат ремонт кардагӣ тайёрай 320,000 сум мега. Як хонаи хушроҳакай. Ман фикр мекунам ки дӯстон нархи созай. Ина нигоҳ кунед да, 320,000 30 квадрат, якум этаж, як хонага. Тарафҳои Гипразем ҳам дӯстон гаражи точкаҳай, ремонтон хушроҳакай. Боқӣ монда маълумотро занзан бигиред лозим боша агар. дӯстои азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон карданд ки дар шаҳри Исфара, шаҳраки Шуроб, кӯчаи Олимпийский 58 қарор дорад. 6 сутиқа ҳай, 6 хонага ҳай, 460,000 сум мегашад. Рақамҳои дастӣ WhatsApp рӯи экрани шумо. Якташ ремонташ ҳастай, дигарош беремонтай. Времянкаҳош ҳамаш сохтагӣ, фақат пӯшондагӣ нестай. Пӯшондагӣ не. Шароитҳои зиндагӣ дорад дӯстон. Мақсад ки мо да пул дар корай савдо да гузоштем. 460,000 кадомитон лозимай. Ина рақамҳошона мондем рӯи экрани шумо. Занг зад бигиренаш.